Хеле дастгирӣ чӣ хел буд баъди навори кардагӣ мо? Алҳамдулиллоҳ, ака, 248 000 то ҳамин. То ҳамин рӯза, то ҳамин дақиқае ки мо съёмка кардагем, 248 000 рубли русӣ ҷамъ шуда, ака. Бемориш острая лейкоза меган, ба мефаҳмидагии худмон рак крови. Раҳим Продакшн. Ассалому алайкум, ака Абдуллоҷон. Ва алайкум салом, ҷон, хуш омадӣ бори дигар. Биё бишин, биё бишин. Меша, раҳмат, ака, вақти ишта надорам, бахшиш, медонӣ ку ғарибӣ, хай, кор бори, ҳамон массажкои заказ кардагӣ маро овардӣ. Бале, бале, барои худ гуфтӣ, ина, алҳамдулиллоҳ. Э, не, ака Абдуллоҷон, ман дар ин дунё барои худам ҳеҷ чизе намехоҳам. Ҳар чи ки мекунам, барои падару модарам. Барои падару модар. Ҳамаи як массажка. Якта хуби хубш ҳастан, мегӯянд, ки қимат беҳимат нест, арзон беҳиллат нест. Ин ҳамин хубу беҳтарин шай. Якаҷона. Бале, бале. Ира тавсия метем барои падар? Барои падар модар, ака, хуби хубша тавсия додем. Эй, машаалло, ҳазор омад. Ана, дӯстони азиз, метавонед, ки ана массажкаи хуби хуба барои падару модар аз анами дукони мо, дукони Зиёратшоп, дастрас кунед. Ҳамин хел аст, ака? Чанд намуд шаю неки, бародар, ҳамин хуби хубш ҳамия, бародар. Қувват ба тавоноӣ метавоне аи харидорӣ кунед, наметавоне, аи метавонед бо арзонтаракш аста аи харидорӣ кунед, роҳе ки ба падару модар дар ҳар як қадами мо шумо дуо кунад. Ҳазор раҳмат. Ина номере бовари, ака Абдуллоҷон, роиш ку дӯстота. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони доимии сомонаи Раҳим Продакшн, ба кулли он нафароне, ки ин лаҳза барномаи навбати моро тамошо кардесен. Дӯстони азиз, ҳазор раҳмат ба ҳар яки шумо. Чӣ хеле ки навора мебинен, имрӯз падари Абубакрҷон, анам тифлаки ширинрӯяке, ки шумо дар навор диден, барош гирья карден, ака Аминҷон да занг заден, авҳолпурсӣ карден. Айни ҳол мо ҳузур дорем ина больницаи детский Москва, ина Морозовская, барои ҳамаи кӯдакона больница, барои касалиҳои кӯдакона. Бародарҷони азиз, мо паре рӯз навори бародари азиза партофтем, ай Абубакрҷона. Ҳазор раҳмат барои дастгириётон, барои суханои нектон ҳамаш. Ҳозир якум чизе, ки мо гап мезанем, барои зуборо маҳкам кардан. Дӯстони азиз, пули дар кори мо ҷамъ нашед. Дар зубо рӯзи падари Абубакрҷон гап мезанад, чӣ қадар маблағ ҷамъ шудагия, ҳамаша мефаҳмед. Аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки як дастгири дигар кунед. Машааллоҳ, беҳтарин кор мешавад, ки ҳар рӯзи ин больница чанд ҳазория? Ҳозир як рӯзаш 15 000 дар реаниматсия рафтест, кроме бо процедурош. Дигар, мисол, дору, ягон чиз ки айберин? Химиотерапияву чи не, айберин, айдрин, нами химиотерапияву гармони аваёш отдельный ҳисоб мешавад. Только там реанимационный кати кислороду чизош 15 000 як рӯзаш. Ана, дӯстони азиз, як рӯзи 15 000 шуда. Ҳозир мепурсем ака Аминҷонҷон, ки якум аз карта. Як бор дигар салому алайкум, акаҷон. Алайкум салом. Бародарода як салому алайкум мекунед. Ассалому алайкум, бародарои азиз. Ҳазор раҳмат, ки дастгирӣ мекунену барм дар рост истода, падару модаро, бародаро, хоҳаро, ҳазор раҳмат. Чӣ хеле дастгирӣ чӣ хел буд баъди навори кардагӣ мо? Алҳамдулиллоҳ, ака, 248 000 то ҳамин. То ҳамин рӯза, то ҳамин дақиқае ки мо съёмка кардагем, 248 000 рубли русӣ ҷамъ шуда, ака. Бародаро чӣ хелан хабаргирӣ омадан? Хабаргириро омадан, зангам задан, ака. Ҳар рӯз аҳволпурсӣ мекунанд Абубакрҷон, ки мақсад чӣ хеле, саломатиша мепурсанд, больницаро мепурсанд, рафти лечениро мепурсанд, рафт. Беморие ки гуфтем, бисёриҳо, мақсад, дар комментария призан, аз он сабабе ки мо дар дурун натонистем, ки кушода равшан гап задан. Як бор дига ҳамира пурра гап мезадан, ки чӣ беморӣ дорад фарзанд? Бемориш острая лейкоза меган, ба мефаҳмидагии худмон рак крови. Рак крови. Рак крови. Мақсад, този фақат химиотерапия бурдестан, ҳамун лейкоцит меган, як чизе, ки дар ҳамун даруни хунаш аст, ҳамура бояд буфрорану баъд ай пас процедура. Мақсад, 35 рӯз мо додагиам, ки ҳам 35 рӯзда бояд восстановление да брава буда. Якум курсе? Якум курсе, ки агар ҳами 35 рӯзда восстановление да брава, ба ҳами химиотерапия гудак соз шава, пага, иншоалло, пага, пагои дига бояд анализои костный мозгша бигирам, барем, проверка кунем. Иншааллоҳ, ба хости Аллоҳ, агар соз бироя, мо намекунем пересадка костный мозг, фақат ҳами то охириш, то ҳами 2 миллиона лечениш дамера, тамом ба ҳамин. Яъне, дӯстони азиз, ҳозир мо гуфта метавонем, ки ҳама каса як дуо кунанд, ки Худованд ҳамаи анализо тозаву хубу беҳтар буброя. Ира ки агар кунем, барои шумо як шоҳи шоҳонгарие, ки мисол костный мозг ҷарроҳӣ намешава, фақат ҳамон дальше химия, мисол. Давоми 2 сол фақат под амбулаторный меган, фақат под присмотр духтур, ҳар рӯзи чоршанбе меоремша больница. Хай, машаалло, ин барои мо беҳтарин чизе ки анде 2 сола мисол зери назорат ҳам бигиранд, мисол костный мозг ҷарроҳӣ нашава. Ин хубтару беҳтара, барое ки агар ҷарроҳӣ ҳам шава, бо баъд айвон зери назорати духтара, мисол бо ҳамон ду 15 як. Ҷарроҳӣ ба уже давоми баъд мекаша, 5 сол, 7 сол, уже лечение ш беҳад калон мешавад. Ҳозир мо неми 2 рӯз пас мо дар ответ ша, мақсад, анализоша метиҳанд, анализоша дар дигар ҷо мебарем, меспорем да тарафи Ленинский проспект, тарафи аэропорт Внуково. Ҳамунҷа дар як больница ҳами хебо детский барои ҳами касалиҳо анализҳои вазбина мегиранд. Ҳамунҷа да мебарам, меспорам ва ё чон ответ ша роӣ мекунанд. Ҳами касалша ҳамуё аниқ карда буданд. Ҳамунҷо аниқ карда, направление ҳамиҷа додана. Бародарони азиз, як чизе ки ҳазор раҳмат барои дастгиритон кардан. Ҳар кас аз тақдири насибаш мебина. Барои мисол дастгирӣ кардан бисёрот президент ки бародарҷон, картаҳои Тоҷикистонам ягон чӣ мон. Ин аз Сбербанки Москва бо ба ному насаби яна бародари азизай, картаи Алифбанки Тоҷикистонам ба ному насаби бародаршон. Ҳарди картаҳо боваринок айна. Шумо, бародаро, касоне ки шубҳа мекунед ягон чиз, Худованд ягон каса дар хел балинсоҳо муҳтоҷ накунад, дучор накунад. И ба 200-300 ҳазор кор буд намешавад. Як дастгирӣ дигар кунен, як дастгирӣ дигар кунен. Иншалло, баъд ами мо мебинем результат чӣ хеле. Агар чӣ қадаре шид, хуб, нашид, хай, мегем: бародаро, ҳазор раҳмат, ҳамин қадарам карден, миннатдорем. Агар ки шид, тамом, зубор макан. Агар ки нашидам, мегем: хай, ҳазор раҳмат, ҳамин қадарам тонистен, карден, миннатдорем. Шояд ки бо ҳамин навори мо бар гӯши ягон соҳибкор бираса, ягон нафари хайрхоре ки дар Федератсияи Россия. Машаалло, беҳтарин кор мешавад ки ширинии кӯдака дидан, ҳамон қадар нигоҳ мекунен, чеҳраи кӯдак ранги фаришта, барое ки ӯ оли на гуноҳра медонаву, на ягон чизи дигара. Ба хотири Аллоҳ беҳтарин кор мешавад, як дастгирӣ кунем. Дар охир, ака Аминҷон, чӣ гуфтанӣ ба нафароне ки ба хабаргирӣ оманд, дасти кӯмак дароз карданд, суханои нек гуфтанд дар ҳаққи фарзанд, дуои хубу модаронаву падарона карданд? Ба ҳамаашон гуфтанем ки ҳазор раҳмат. Аллоҳ ҳамаи ин бародароро, касе ки дастгирӣ мекунад, дуо мекунад дар ҳаққи мо, дар ҳаққи бачаки мо, Аллоҳ ҳамаша баракат ба кору касбшон битиҳад. Аллоҳ нигаҳбоншон бошад. Худованд фарзанд якташ дарди сара набинад. Омин. Аллоҳ акбар. Ана, дӯстони азиз, ина чӣ хеле ки мебинен, больница и гуфтагӣ мо. Касоне ки дар Федератсияи Россия зиндагӣ мекунанд, медонанд расход и больница чӣ хеле. Иҷадам махсусан тоҷикҳо бисёр меян барои ҳам хел бемориёшон. Ҳатман ҳаст нафароне ки дар иҷа дучор шудагианд, медонанд расход и чӣ хеле. Дӯстони азиз, иҷа ҳамин даромаданаш худаш аллакай пулай. Аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, як дастгирии худро, саҳми худро бигзоред. Нафароне дар эфирен, видеоро стоп кунед, лайк бичақед, як бор дига поделиться мекунем. Ҳазор раҳмат, дӯстони азиз. Хайр, то барномаҳои оянда.